Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе. Мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликӯл, якшанбе бозор. Наворо сар мекунем аз дutta гусалаи савдошидагӣ. Якташ мода, якташ нар, майдаш буқача, яъне калониш ғуноҷинча. Хоб, ғуноҷинча савдо шидагӣ 6300 сомонӣ, яъне буқача бошад 6000 сомон савдо шудааст бародаро. Хоб, яктаи лайка монда навора то охир тамошо кунед. Ҳаракат карда ҳамаи намуди молора сёмка мекунем. Яъне хушхорчиҳам савдо шуд ба фикрам. бародаро, ба диққати бародарони чорвапарвар мерасонем ки сезони буқабандӣ омадест. Салқин шуд боду ҳаво. Ба ҳамин хотир ҳар як чорвадорда яктаи драбилка дар кор мешавад. Алафтон исроф намешавад. Ҷугори макка, сута, алафи тар, хок, хора чизе боша мезанад. Драбилкаҳои универсал омадагиай. Беҳад бақувват, сифаташон хуб. 3 киловатта, 4 киловатта ҳамаш ҳастай бародаро. Касе дар кора муроҷиат мекунед, даставка ҳама ҷо ташкил мекунем иншоалло. Нархошон аз 3400 то 3900 сомонира ҳаст бародаро. Касе дар кора муроҷиат мекунед, рақамҳо дар рӯи экран, телефон, WhatsApp ҳаст. бародаро, гови гусаладори якмзойд, гови ёш 17000 сомонӣ. Хоб, саҳар бега 4-5 литр шир дорад. Плюсу ин бо 1 моҳ буқа рафтагия бародаро. 1 моҳ буқа рафтагия 4-5 литр шир, гови якм гусола. Гусолаш ғуноҷинча 17000 сомонӣ муомила ҳаст. Бозор чанд кан? 16000 сомон бозор кардаистай бародаро. Марҳамат. Аҳлишта хурдан саломатишта кафолат додаистай соҳибуш. Рақами телефона гапзан 934 07 59 58. Харидоро боша марҳамат, одами бовария бо дили пури харидорӣ кардан мегирен. Гов ёш дорои мол кардан як оилара ба ҳузур обод мекунанд. Бародарина, як таи дига буқачаи карпад ёфтем савдошидагӣ 8000 сомон савдо шуда. 8000 сомон савдо шуда. Ако фикротона менависен дар наш арзанда ё не. Яке буқача 4 кунҷа, пеш қафо як хел. Шурака хичам. Шурака. Саломати созайда, аммо қафоткош маълум ай буқачарам. 8000 сомон харидааст. Фикротона нависен бародар, оиди нарх набош. бародаро, савдо шудааст ана буқаи нимтайёр. Буқа барои бахстан айда. Ира мегирам, мебандам бо дарав тайёр мешава. Килобаркаш нарх кардастам бародаро. Хоб, харидор 53 сомонӣ кардаистай, вазни зиндаша. Соҳибш бошад 54 гуфтастай бародаро. 53 ина сумаи ҳисоб кунега соати 11 таврӯзи бармекашем. Пулшаи ҳисоб карда метавонам. Анами размер буқо дошта боша, расчетотона бигирем. 53 ба ҳузур савдо шудастай ҳамино. Неке пародошам хушрӯайда пеш қафо як хел 4 кунҷа будааст. Бародаро, буқои гирифор даромадааст, савдо шудастай. Хоб, килобаркаш 55 сомону 50 дирҳамӣ харидоро кардаистам бародаро. Анамира. Айнан ами буқара 55 сомонӣ килобаркаш кардаистан, соҳибуш 56 мега. 55 надодастай амина. Буқои гирифор ди килора зур метия. Изоти гӯштия. Сеттай 4 та даромадааст мана. Анами шохторш савдо шудастай. Хеле бошад поча савдо 20000 кадастан, додаги нест. Ай 20 боло гавзам меган. бародаро, нархи буқо барои бастан нами дута сияҳа буқои маҳаллии худмона ине ки
айни барои бастан айда 30,000 сомонӣ гуфтестан. Ҳар душа дар якҷоягӣ муомила дора. Бозор бошад 27,500 сомон кардестай. Ҳар душа як ҷоя. Ҳар душам қариб як хел размерош сипсия. Светсия хадавоя. 27,000 сомонӣ то 27,000 сомонира. Ҳар душа дар якҷоягӣ кардестай бародаро. Ана буқои средни, буқо барои бастан. Рӯзо сал пешид сезони буқобандӣ омад бародаро. Ана хел буқо хадавой мешавад. Пас 12,500 сомонӣ ай муомила дора. 12,500 сомонӣ муомила дора. Бозор ҳар душа дар якҷоягӣ 21,500 сомон калай надодааст бародаро. 21,500 сомонӣ ҳар душа якҷоя. Ина қафошона бинед. И камтар сохтчоп будааст, яташ сипсия. Дӯстон азиз, нами буқачаи фасон савдо шидестай. Ира харидор 10,000 сомонӣ кардестай бародаро. 4 кунҷа хушрӯ миён дароз. Карпача 10,300 соҳибиш гуфтестай. 10,000 сомонӣ харидор кардестай бародаро. Ана ира 9,200 бите мегам. Ҳаҷвони чӣ қилdi buni? Bozor qilishi necha? Bozor necha qildi? 8 ton, ha? Sal kam 10,000 bozor kadestay barодаро. 11 gufta sizlarga. Ha, ira 91 kada ira. Nabdita hamid har dush shruvdayda. Ира 91 kada bozor. 9100 сомонӣ. Ята шозир 9,200 бите биги гуфтеста бу ба фирм ҳамира гуфта гайда ма ира фаҳмидам. Ин значит қиматтар ай. Тай 10,000 ира кадеста. Ваша 10,000 кадеста додаги нест. Ана иҷа гусалачо будааст, балечкои гусала. Дуташ нарай, хуб сета нар. Сеташ нар будайда. Сета буқача якта гуноҷинча. Нархоша бугу ака. Буқачаро 7,000 мегам, ҳаҷири 6,000. Хуб 7,000 муомила дора. Муомилаш чанд қай? 1000 сум муомила дора? Буқачо 500 сум муомила дора, гап нест. Гап зан ака. 915 95 Шокадан гап. чанд 70 73 73 95 73 73 харидоро боша марама. Ана ям буқачай, не ҳардушам буқачай, не якта гуноҷинча. Ира чанд гуфти? 6000. 7 6000 мана. 7000 буқачо, 6000 буқачо. Не, наоборот. 7000 буқачо, 6000 гуноҷинча. Муомила дора бо 500 сум муомила дора мега. Харидоро боша марамат, рақамоша гуфтем. Адреси соҳиби моло Қурғанай. Қурған, шаҳри Боқтар. Бародаро ина бо нархи буқачо маъмур азия 6,500 сомон муомила. Ира чанд кат бозор ака? 57 бозор кардеса. 5700 5800 сомони бозор кардеса. Ана иш гуноҷинча? Ира чанд кадан? 53 5300 5,5 кадестан. И тарғилам буқача? Ишам буқача будааст мана. Ира чанд када ка? 63 6300 сомони бозор кардеста бародаро. Нархи буқача. Суркас балечко яъни буқачаи майда-майдан на марҳамат. Неки хелиора якта чинда мегиренда, хели бисёр намедроя. Якта дута медроя. Майда. 900 2 5 2 86. Харидоро боша ина марҳамат. Адрес Жиликул, а? Жиликул, ноҳияи Хумо. О, бародаро, пеши моли майда омадагем. Ҷои қушқор, тусфанд, буз.
خب 3000 گفته استودگی هم معامله دارن 2700 2800 کده استن همون که رفته استه بردارم برقش خورن همش برقش خورن خیلی شا فروخته اوزه انا ایرا 3700 سومونی خرید است این سولوقه 3700 خرید است ایرا میبره این دا بسته فربه کده بعد میفروشه نیچیدن قلی اب بازار؟ 2800 2900 دارم Telefon numaralardan bilsen de. ha qo'ysangiz ham ixtiyoringiz qo'ymasangiz ham bular nima qo'zima shakmi qo'z ha ho'p bariq shqoro kalon kalonosh ino ham hamon narx 3000 muomala dora 2800 2700 ham yodi tashakka desam 2000 asosan 2800 2900 kardesta barador ino hammash bariq shqor ana egalari soyubosh gap nemis rahmat anami qishqoro faqat amchicha pashmisha taroshidagan qishrukada ovardagan mana ina bo qishqoro bariq qishqoro ino pashmishona taroshidagi nes hop 3000 yan muomala dora hop ino 2600 то 2700 сомона ҳами байнда савдо шудестанд 2600 2700 рафтеста чанд таша фрухтаги ҳамуна барақшхоро айлоқ омадаги бародаро ина боз ҳам барақшхоро ино ҳам хел калон-калони хушрӯ шуда уже хоб 3200 сомони гуфта истодаги ҳам муомила дорад ҳамаша дар якҷоягӣ 2850 сомони када 22 сара дар якҷоягӣ кардай надодааст бародаро 2850 сомони кардай надодааст кӯтара савдо ҳамаҷа 22 сар будааст ҳамагӣ ина бо барақшхоро арзонтар 2800 гуфта истодаги ҳам муомила дора инора бошад 2500 2450 ҳама вақт мегум ку ҳама моли майда ай нарх гуфтагиш 300 сум 250 сум то 350 сум зур савдо кунед то 400 сума савдо мешавад моли майда ҳам хела 2400 2500 2450 кардестанам инора бародаро навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем иншоалло ки ҳамаи намуди молоро гирифтем касе то охирша то ҳамиҷаро тамошо кард дар комментария рақами 19 бинависен чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем агар видеои мо маъқул шудагӣ бошад лайкҳоро бизанед касоне ки обуна шудагӣ нестанд ҳатман ба канал обуна шавед бародаро саломат бошед сарбуланд бошед видеоҳои зур ҳоли айпеш аст аз канал дур нашавед